امروز ما آماده میکنیم برگر کلانترین. باری اول میشه که ما تیار کردیم خالی برگر کلانه. кулчаи мо омода мешавад аз об, шир, шакар, намак, тухм, равғани зард, хамиртуруш ва орд. Хамирро мешӯрем ва 2 соат дам медиҳем. кулча дар тафдон дар ҳарорати 180 дараҷа 10 дақиқа мепазад. котлетро мо омода мекунем аз гӯшти гов, равғани гов, пиёз, нони хушк, намак, мурч ва зира. тақрибан 10 дақиқа аз ду тараф мепазем. ба кулча соуси фирмавии омехтаи худ коктейлро мемолем. он дар асоси майонез ва кетчуп омода шудааст. баргҳои салат, пиёзи сурх, котлет, панири омехта аз ду нав, чеддер ва гауда, помидор, бодиринг, бурдаҳои панири гауда, соуси тартар мемолем. он дар асоси майонез ва пиёзи сабз омода шудааст. бургери мо омода шуд. вазни бургери мо 3 кило 600 грамм баромад. салом алейкум. гӯштатон